мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Ленинград се муҳоҷирро бо иттиҳоми куштори ҷавондухтари 20 сола боздошт карданд. Мақомоти тафтишотӣ мегӯянд куштори ҷавондухтар дар наздикии деҳаи Миягловаи вилояти Ленинград дар заминаи Рашк сурат гирифтааст. Таври расонаҳои маҳаллӣ аз қавли мақомоти ҳифзи ҳуқуқ хабар медиҳанд, муттаҳамон ҷавондухтари ҳамватанашонро аз шаҳр Рабуда бо мошин ба канор бурда дар пайи озору шиканҷа ба қатл расонданд. Дар навори шоҳидии яке аз муттаҳамон, ӯ бо забони ӯзбекӣ суҳбат мекунад ва тарзи содир кардани ҷиноятро нақл мекунад. Тафтишот аз муттаҳамон мардони 25, 27 ва 47 сола ном мебарад, ки ду нафарашон падару писар мебошанд. Таъкид шудааст, ки кушташуда дӯстдухтари ҷавони 25 сола будааст. Писар духтаро дар муносиботи маҳрамона бо падари худ муттаҳам мекунаду ҳамроҳи рафиқаш даст ба куштори ӯ мезананд. Таъкид шудааст, ки падар низ аз қазия хабардор шудааст, аммо аз содир шудани ҷиноят ба мақомот хабар надодааст. Мақомот мегӯянд худи ҳодиса моҳи сентябри соли гузашта рух дода, ҷасад моҳи октябр ёфт шудааст ва муттаҳамон танҳо моҳи марти соли равон боздошт гардиданд. феълан аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад.